Ассалому алейкум, ака Искандар, марди кат худои дарёдил. Мана ҳами ниҳолое ки додагими ина якта, ина ин дута, ина ин сета, ина ин чорта. баъд ахирон гуфтум ки яктат қоқ шидай мана ба ҷои ниҳоло перепутат кардаги намуди. Ахирон хунад рафтам уна аватара приобретение грам доди бо пандероза чам доди. Ин ҳами як ниҳол дигам доди. Чия намедонам уже гил карда ина ҳами гил кардаю. Ина пандероза чакам данҷа шундагим. Ина панҷа карда ина сошда алҳамдулиллоҳ беҳтарин. Ана бо ҳамин гуфтум дар дили шубҳа нағалт хеле инсон нестию. ина ниҳоли қоқшидагита бо дарунам ҷак мондагим ки ҳами гуфти гапҳо мунофиқӣ нашавад. сухани ман рост бурӯя. ина ҳамин бернак дар боварда мондум. шуфтум ба ярӯзният ба кама сёмка мекунем рӯй мекунем ки ҳами дилом соф бошад ва хел бародар бошем. ина эди шарифи фитр муборак шава. худованди кариму парвардигор худта хонадонта аҳли байташ чӣ неъмате ки аллоҳ дар дунё дар охират дорад насибит гардонад. Амин. Аллоҳ акбар. бо эҳтиром дӯсти шумо акаи Аминҷон ба қарибӣ сафар дорам ва Абдурахмон Ҷомӣ. Аллоҳ нигаҳбонад.